Farqi kirmaki loyxo'rak va kirmaki Kaliforniya. Farqi kirmaki loyxo'rak ak Kaliforniyagi dar aksariyati ҳамин мавзӯъҳо видео дар дигар ҷо мебинем. Ҳамира кирмаки лойхӯрак мегӯянд. Мардума меояд мегӯяд ки шумо кирмаки лойхӯрака нигаҳ бин карде аз замино чинде мардума мақсад фреб кардест. Кирми лойхӯрак ин фарқи калон дорад. Ин номуш кирми лойхӯрак. Кирми лойхӯрак хока мехӯрад, баъд ҳам барг марг ҳамун чизе ки ёфтак мехӯрад, баъд ҳамин гирди ҳамин растани дарахт ҳамун мевае ки ҳастак шикоф мекунад, ҳамун туннел мекунад, ҳам аз ҷиҳати ҳаво, ҳам вақте ки об мемонӣ об пур мешавад, ҳамун решаш ҳам нафаскашиш осон мешавад, ҳам аз об сер мешавад. Баъд ҳамун лоям мехӯрад, лои ҳамун ботлоқа мақсад ҳам гирдиша мехӯрад. Чизои пусандара чӣ мекунад? Биёгумус ҳам гирди ҳам дарахта тайёр мекунад, ё ки ҳамун чизои барг марги ки ҳаста ҳамунро мехӯрад, биёгумус тайёр мекунад. Кирми лойхӯрак ҳамин фарқияти ай кирми калифорнийский черви чизои пусидагиро фақат мехӯрад. Ҳозир ира мо дар замин сар метиҳем, хок ё ки ягон ҷо намегирезад. Агар ҳамун озуқаша партоем ягон чӣ намехӯрад. ҳамин фарқияташ калон. Баъд кирми боз ина як фарқиятоша якчанд фарқиятша гуфта мегзарем. Кирми чи калифорнийский красный даждевый черви меган и сирхи сиёҳтобаи баъд дарозиш то 9 сантиметр то 9 сантиметр мешавад, ғафсиш 2 миллиметр мешавад. Кирми лойхӯрак ай 10 сантиметр зиёд мешавад, мақсад то як ваҷаба то 20-25 сантиметр дароз мешавад. Баъд кирми лойхӯрак аслан бисёриш сиёҳ мешавад. Ин сирха фарқияташ. И ҳар ҳафта як тухм мекуна, як тухм як дона то 25 донара меброра. Кирми лойхӯрак 50 рӯзда, яъне 2 моҳда як тухм мекуна, як тухм як дона чӣ меброра. Мақсад агар барои бизнес бигем, ин хуба, ин ҳам тез мехӯрад, ҳам ай бисёр ҷиҳат. Ин кирми калифорнийский черви махсус тайёр карда шуда барои ҳамин чизои атходо ай мусор мақсад пул кор мекунида, барои ҳамин истеҳсолот бисёр зурай. Барои фаъолияти ин намуди кор чӣ намуди таҷҳизотҳо лозим мешавад? Барои фаъолияти чӣ шароит? Камакак ҷо дар кора. Баъд ҳар кас ҳар хел ина мақсад чӣ соз мекунад, чӣ дар кора барои таҷҳизотҳо боша. Агар касе ки водопровод надошта боша, мақсад чӣ мотори об, аҷубор об барои мотор дар кора, шланг дар кора. Баъд чӣ лапатка дар кора, шохин, ин ҳамин чизои зарурӣ ки ҳамин кетман уқа истифода намебарам, барои вақте мезанӣ кирмак ду булак мешавад. Уштам дар кор нест. Ҳамин чоршоха чӣ мекунанд? Қат мекунанд, хе чӣ мешавад? Ё ки ҳамун хоркашак меган, ҳамун қати бисёр мо кор мекунем, ба фақат ҳамин панҷшоха истифода бисёр мебарем. Мо дар каналмон ин масъаларо пурра гуфта гузаштагем, ҳамаша. Шумо ин корро аз чанд сомон, яъне аз чӣ қадар маблағ сар кардед? Мо ин корро ростӣ вақте ки мо бисёр идея бизнес кофтем, идеяи нав ба нав кофтем, соҳибкор ҳамавақт бояд ки дар ҳамин кофтукоби ҳамин идеяи нав, кори хуб, кори савоб боша. Мо ҳам ҳамин соҳибкоро қафо намонда соли 2021 ҳамин сол 1 сол мешавад, ба 5 фаъолият машғул шудем. 5 фаъолият якябора кардем. Аз ҳама фаъолияти сердаромадтарин хубаш ҳамин бигем ки байни 5та ҳамин якташда бисёртар айрӯи аналитика кунем, агар омор кунем, ҳам фоида, ҳам расходи кам ҳамин шид. Ира мо ай мақсад агар 10 квадрат кирмак, ма 10 квадрат кирмак сар кардам, 30,000 як 44,000 сомон сар кардам. Ҳозир сар кардем модда чӣ хел буд? Мо мақсад
устод надоштем. Мо вақте ки сар кардем, ма ҳами як чорум одам будам да, ҳами вест Тоҷикистонда чорум одам будам. Вақте ки ира мо сар кардем, устод надоштем. То ҳозир мо ба Узбекистон муроҷиат мекунем, вақте камбудӣ мешавад чӣ мешавад. Хай иншолло як сола гузарондем. Ма ира ай Биёгумус Турсунзода ай акай Исоқҷон харидем. Хай омад ҳами хел порора мақсад шуштем, партофтем. баъди 3 моҳ бо омад як бор хабар гирифтак. Хай хабар гирифт ки дид ки созай мақсад бо як дуо дод тамом. Баъди ҳами дигар ягон хел исиша худмон бурдан гирифтестем. фикри мардум нисбати кори шумо? Фикри мардум, агар гапи мардумам мо бигирем, рости гап магарам ки хоб бурем. Агар хобам бурем мегӯяд ки и кор намекуна, и як безделникай мақсад. Мардум қатъи мо чӣ хел рафтор мекуна? Вобаста ба ҳамун саводу илмуши ки мантиқан фикр мекуна. Вақте ки мо доказат мекунем, нишон метиҳем, гап мезанем қатишон чӣ қадаре ки ҳамун саводуш, ҳамун илмуш қабул куна, моро ҳамун хел қабул мекуна. Одаме ки умуман дар бораи деҳқонӣ чӣ надошта боша, маълумот надошта боша, моро дурӯғгӯ мегӯянд мақсад. Баъд мегӯянд ки шумо ранги ҳамун муҳра бизнес чӣ мекунем? Меои иқа порура мепусонем мардум да фурӯхтесте. Мо мегӯем ай лаборатория, мақсад мо чӣ гирифтем? Мегӯяд лаборатория рафта шумо харидагӣ. Ҳами чиз гапе бизананд, задагиш мезананд. А касе ки деҳқонаю мефаҳма пору чиай, компост чиай, биогумус чиай, ино мефаҳмидагио аҳсан мегӯянд, бо дуо метиҳанд, мехезанд мераванд. Харидагиш бо мехаранд, намехаридагиш чӣ мекунанд. Рости гап ҳамин коре ки ман кардестам, ҳатто ки модарам намедонад, хонангиҳои мо намедонанд ки ман ба ҳамин фаъолият машғулам. Як-ду бор гуфтам, ман хитоӣ бировардан, ҳарчи бировардан, дигар рости гап чӣ накардам. Дигар нагуфтум шонам, гуфтум хайр дар ҳақиқат ҳамин ҳар кас чӣ худаш дада. Мақсад касби модари ман дигар чизай. Ман ӯра ман чӣ бугум ки мақсад дузандагӣ боша? Ман ира мефаҳмонам, намефаҳмам. Ира фақат бисёр хуб мешид ки ҳамин агрономои муҳтарами мо ба ҳамин чиз бигзаранд. Агрономо мақсад ҳозир фақат результат кунем гуфта доруҳои химиявия истифода бурдестанд. Маҳсулотҳо имрӯз пага аз ҷиҳати экологӣ тоза мешаванд. ин маҳсулотҳое ки ба дорӯи химиявӣ тайёр мешавад, ино аз байн мераванд. барои чи ин соҳа дар ҷумҳурии мо суст аст? Барои чи соҳа дар ҷумҳурии мо суст аст? Барои ки мо шафшаф мекунем, шафтолу намегӯем. ё ки чӣ хел шидестаем? Мақсад ман ира ба хотири бизнес ҳамин кора кардагим, фоидааш калона гуфта, як кори хато кардам ки ман таҷриба накардам мақсад. Лекин мо ҳамин кори худмонда бояд мо устои кори худмон бояд бошем. Кори деҳқонира деҳқон бояд, деҳқон ё ҳамун агроном ё ҳамун боғбон маълумоти ҳамун парвариши ҳамунра битонанд. Мора мегӯянд ки ман ҳаминра дар замин чанқа бирезем, чӣ хел бирезем. Рости гап кори мо ира буровардан, ба сифати олӣ баровардан, кори мо чанқа рехтани чӣ нест. Хай бо мо мегӯем, хай интернета бине, бо намешавад. Баъд дигар мо ҳам ба ҳамин фаъолияти деҳқонӣ бо машғул мешем, мегӯем хай ҳамин қадар бирезе, ҳамин қадар чӣ хелай, и хелай, у хелай гуфта мефаҳмонем. Ман фикр мекунам барои чи инкишоф ёфтеста, ё хуб инкишоф ёфтеста, барои он ки ҳамин устоз ҳамин мақсад неста. 70% ба ҳамин кор машғул шидагиҳо ҳамаш узбекзабонанд. Ино аз каналҳои Узбекистон мақсад мебинанд, меоянд харидорӣ мекунанд. Мумкин ки аксарияти тоҷико ӯ каналҳои Узбекистонро тамошо накунанд, ё ки тамошо накунанд, мақсад намедонанд. Ҳамагӣ як 20% клиентҳои мо чианд? Тоҷикоанд. Дигар ҳамаш аксарияш узбекзабонанд. Дар Узбекистон ин кор бисёр инкишоф ёфтагия, ҳама ба ин кор машғуланд, маълумотҳо пурранд, аз ӯ ҷа мегиранд, баъд меоянд мақсад ҳам аз мо харидорӣ мекунанд.
мешавад дар мо ҳам инкишоф ёфта истодаи майда майда то барои ин вақт дар кора ки ҳам вақт дар кора ҳам мо бояд ки хуб гап занем мо хушрӯ фаҳмонда бутонем мақсад сир ба ҷо накунем нишон битием мардумда баъд инкишоф аслан инкишоф ёфтасай систай рост мегӯед шумо бо як чизи муҳим аст ҳама ба ҳамдигар хайрхоҳ шудан мекунанд. Саволи навбатӣ ба ҳамкоро чӣ имтиёзҳо доред? мо ба ҳамкорои худмон рости гап як моҳ гарантия дорем кирмака вақте мебарем мебинем вобаста ба шартнома мақсад як хелиш ҳам канали моро тамошо мекунанд ҳамун мефаҳмидагиёш тамошо мекунанд чӣ мекунанд хушон тайёр мекунанд меоянд аиҷа мехаранд мераванд боз ба таври ба воситаи ватсап телеграм иҷо сиёнка мекунанд мепартованд чизе ки ай дастмон биёя тайёр кардем як хел одамое ки мақсад ай ҳамин минтақаанд ё дигар ноҳиядан наздиктаранд мо худмон рафта чӣ мекунем мебинем поруша мебинем месанҷем ҳамара туғрӣ мекунем метиҳем бо клиентое ҳастае ки ай мо совета мепурсаву ҳамин кирмака ай дигар кас мехара баъд дигар ҳайрон мешавад мо аз барои худо гап мезанем чӣ мекунем не ки мераванд мақсад ки ӯ ма 2 рӯз 3 рӯз савол метиҳад чӣ мекунам ман ҳамаи саволоша ҷавоб метиҳам туғрӣ мекунем метиҳам мақсад ай дигар кас мегира хай иждам ози ҳамин соҳа инкишоф биёва мо сир надорем гуфта хаб мекунем мегӯем хай таваккалш ба худо мақсад хай инкишоф иншоалло ёфтасай. Клиентҳои шумо аз кадом минтақаанд? Клиентҳои ма рости гап мо ҳарчанд дар ноҳияи ҷайҳунем намедонам барои чӣ дар ноҳияи ҷайҳун будагӣ одамо ай мо якта клиент доштам ҳамиам ай ғарибӣ вақте дар Россия мақсад тамошо мекунам мебина бачаҳои ғариб бисёр ҳозир активни шидагиянд мақсад ки чунам безор шидагиянд дар ғарибӣ ай падару модару дуру чӣ мехоҳанд ки бо як даромади иловагӣ чӣ бигиранд ай ғарибӣ ҳамин як клиент ҳамин шашум посёлкада дар ноҳияи ҷайҳун бурдем ҳамн бача ай рӯи эътиқоду боварӣ бурдак ина сар додем бо дар каналам имрӯз мепартом клиентҳои ма асосан ай фархор ҷиликул калхоз гуфтем ку душанбе ай дигар панҷ ай инами ҷоанд ай мардуми ҷайҳун хиёл мекунам ки намедонанд агар ам бидонанд ҳамиҷадам як кирм намемонад дар ҳамин вермиферма мақсад ҳам баъд мардуми коргара коршон бисёра мумкин вақт намеёванд тамошои иловагӣ карданда бисёр мардуми заҳматкаш меҳнаткашанд ҳамин мардуми ҷайҳун фикр мекунам ай рӯи ҳамин бошад хай инорам ҳамун иҷада ҳамин фақат ҳамин як феъл доранд ки мисол як ҳамсояш гирифт баъд иам мегира хел тадқиқот кардану ҷустуҷӯ кардан камай систай кадомеш ки меоянд мо ҳамин саволошонда ҷавоб додасем ҳаракат кардасем ки ҳамин мардуми ноҳияи худмона асосан чӣ кунем ҳамин мардуми ноҳияи ҷайҳуна тавсия дием ҳамин ба ҳамин маҳсулоти аҷияти экологӣ тоза нуриҳои аҷияти экологӣ тоза бигзаронем мақсад ҳамин дорои химиявиам кам истифода баранд гуфта мо ҳаракат кардастем. Клиентҳои шумо бо кадом забонҳо метавонанд муроҷиат кунанд? Клиентҳои ма гуфтем ҳозир дар пештар гуфтем ки клиентҳои мо 80%-ш узбекзабонанд оно бемалол метавонанд ки ба мо муроҷиат кунанд 10%-ш ба ду забон узбекӣ тоҷикӣ. Клиентҳои шумо аз шумо розӣ ҳастанд? Саволи охирона аст. Клиентҳои мо аз мо бисёр хушҳоланд розиянд ҳатто ки клиентҳои мо ҳам набошанд дар ҳаққи мо дуо мекунанд хай касе ки бо ба суханои мо боварӣ надорад бидурӯяд дар канали мо бидурӯяд бина комментарияҳои мо бина ҳозир хай мо ҳам ин соҳа соли 2020 даромадагия якум одам акай уктан меган дар душанбе ман фикр мекунам якум одам ҳамун овардагиай бисёр мардаки сери
пури барои чӣ ки мо мақсад мо сеюм чорум одам будем навигарӣ будем мо худо мегуфтем ки як кас оварда бошаву ҳамкорои мо бурем бибинем ягон совети нав бигирем рафтем муроҷиат кардем акай уктамда хайбо ина акай исоқҷон аста ба клиентҳо ма чӣ гуфтанем ҳами мизоҷои муҳтарам шумо одаме бихаре ки 4 фасли сола гузаронд аз сарш гузарондагӣ боша ҳамун метавонад ки мақсад шумода дар қатори кирмак харидантон бо тавсияҳои хубтия агар бо кадомет ки харида бошеву ба ягон мушкилӣ дучор шуда боше марҳамат мо ҳамин фақат дар барномаҳои пештарам гуфта будем ки мақсади асосии мо и ободии ватан пешравии ҷамъият пешравии давлату миллат пешравии тоҷику тоҷикистонӣ мо дар ҳамин гапмон местем иншолло коре мекунем ки хай обод кардани ватан акай маъмур ҳар хел мешавад як кас ба воситаи варзиш як кас ба воситаи деҳқонӣ хай мо ба воситаи ҳамин кирмако обод мекунем мақсад маҳсулоти ҳаракат мекунем ки мардум ба ҳамин нуриҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза бигзарану мақсад маҳсулотҳои тару тоза бигиранд маҳсулоти тару тоза аз ҷиҳати экологӣ тоза шумо худтон медонед ки таъм дора ба мазза ҳарчанд камам бигира ҳамун дарахт лекин чизи басифа дорад чизи мевае метиҳад ки нархиш аз дигар маҳсулотҳо фарқ мекунад қиматтар мақсад барои инсон зараровар нестай ҳар чизе ки зараровар шумо худтон медонед ки ҳаром аст хай инами хел ҳозир мерем дар ӯ барнома як бияректирчаи майда нишон дода будем тарзи чия боз мерем нишон метиҳем акай маъмур мо дар ӯ мавзӯъ чӣ карда будем бияректир сохта будем ина бияректир друнша ина як мошид ба фикрам ки як мошид ина бияректир ира ҳамара хурда акай маъмур тоза када ина тухм дар берун тухм бисёртар мекарда кирм ина ми тухмошуна ина кирмако ина бин ира би чӣ хел тухм карда инами зардакои кулула ҳамаш тухманд ина ҳолати кирмо ҳамара хурда тамом карда ба озуқа ниёз дора ина тухмоша бин ҳоз дарун ихелӣ неста дар дарун биогомус хуб тайёр мешавад дар берун фақат ина тухмора биякай маъмур ранги ҳам тухмои мурғ ҳам хикада ки хурда тамом када тайёр шудаги ӯжи дар охир гуфтанӣ дорем ки бародаро кадомет ки кирмак харидание ё ба ҳамин фаъолият машғуле шумо нотарсида мо як моҳ ба шумо гарантия метиҳем ки ҳамин кирмак намегирзад гирехта мурдакам ҷавобгариш дар гардани мо аст як моҳ фақат ҳаракат мекунем ки ҳамин шумо ёд бигире мо ба мизоҷҳомон ҳам ка гуфтанем ба подписчико гуфтанем касе ки подписатсия накарда боша ҳам дар канали акай маъмур ҳам дар канали биогомуси ҷайҳун кадом саволу ҷавобе ки доре шумо метавонед дар ҳамунҷо муроҷиат кунед таги комментариёда дар охир гуфтанем ки хай тарзи биогомуса нишон додем зиштнокии кирмакорам нишон додем касе дар кирмак дар корша меояд худаш чӣ мекунад ина мо гуфтем ки дар уҷа гуфтем ки ҳар чизе ки пусандаи ӯра мехӯрад ина чиёи савзӣ ина савзия рехтагие яке агар вақт шавад бо баъди як моҳ ҳамун натиҷаша нишон медиҳем ира натиҷаи ира ҳар рӯз дар канали худмон партовитесем биогомуси чайхун ба ҷайҳуннев чайхун нависагие бидроя подписатсия куне лайк аётона броя махсусан мардуми ҷайҳун кадоме ки намедона бигеш мумкин ҳамин мардуми ҷайҳун рости намедонанда ки мо ҳаминҷа ҳастем ба дигар ҷо мумкин муроҷиат кардесиянд хулосаи гап боқӣ дар амони худо бошед сарбаланду сарфароз бошед